салом тамошобинони канали Toqi TV. мавзӯи имрӯзаи мо барои чи қадами қурбон аз модар рафт. агар дар ёд дошта бошед, замоне буд ки Iron King дар канали худаш аз қадами қурбон интервю гирифта буд. дар он ҷо қадами қурбон аз зиндагии худаш каме нақл карда буд ва то ҳамон замон қадами қурбон ягон клип надошт. ҳама наворҳояш аз тӯйҳо буд. саволе ба қадами қурбон дода шуда буд ки чаро то ҳол ягон клип надорад. қадами қурбон ҷавоб дод ки аз сабаби шароит набудан наметавонам ки баҳри мухлисон ман клип пешкаш кунам. ҷонибек муродов, сарояндаи машҳури тоҷик, баъди интервюи қадами қурбон гуфт ки як клип ба қадами қурбон тӯҳфа мекунад. баъди ин суханҳо шумораи зиёди одамон ба ҷонибек муродов миннатдорӣ баён мекарданд ки ба як нафаре ки шароит надорад кӯмак карда истодааст, чунки халқи мо дилсӯзу хоксор аст. баъди якчанд муддат клипи қадами қурбон бо суруди нав азизам баромад ки дар якчанд рӯз ба миллион просмотр расид. мумкин аст гуфтанд ки қадами қурбон ҳамон замон тамоми нафароне ки дар интернет машҳур буданд пачах кард. баъдан талабгорони қадами қурбон зиёд шуданд ва ба ҳар гуна барномаҳо ӯро даъват мекарданд. клипҳо ва барномаҳои қадами қурбон дар ҳар гуна шабакаҳои интернетӣ мебаромаданд. аз байн якчанд моҳ гузашт ва нафаре пайдо шуд бо номи Абдурозик. Абдурозик низ мисли қадами қурбон дар интернет наворҳояш мебаромад, аммо аз худаш хабаре набуд ки ин писар аз куҷост ва кист. баъдан гурӯҳи авлод медиа ба панҷакен деҳае ки Абдурозик зиндагӣ мекунад рафт. барои сабти клип ва дастгирӣ кардани Абдурозик худи барон ба панҷакен рафта Абдурозикро бар Душанбе овард. клипи якуми Абдурозик миллион просмотр гирифт ва Абдурозик бошад ҷои қадами қурбонро гирифт. аслан ин характери тамоми инсон аст ки то охири умр ягон чиз наметавонад ки ба ӯ шавқовар бошад. айни ҳол Абдурозикро нисбат ба тамоми нафароне ки дар YouTube ҳастанд зиёдтар талаб мекунанд ва аз ҳама зиёд просмотр мегирад. яъне Абдурозик як ситораи нав пайдо шуд ва қадами қурбон аз модар рафт. ин ҷои пинҳонӣ нест ки рӯзе мешавад ки боз як ситораи нав пайдо мешавад ки мардум ӯро мехоҳанд. чӣ тавре ки устод Умар Хайём мегӯяд, онон ки кӯҳан буданду онон ки наванд, ҳар як пай якдигар якояк бишаванд ва ин мулки ҷаҳон ба кас намонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. барномаи ояндаро дар кадом мавзӯъ дидан мехоҳед? дар комментария нависед. лайк монда ба канали мо обуна шавед. хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо бошад.